хизматрасони зуду бусифат пешниҳоди хӯрокҳои болаззати миллӣ ва истироҳату фароғати хотирмон дар маркази нави Садои Дӯстӣ дар шаҳри Душанбе бо ба фаъолият оғоз кардани маркази Садои Дӯстӣ дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе барои истироҳату фароғат ва муттаҳид намудани ҷавонон имконияти нав бо баҳрабардорӣ аз хизматрасониҳои муосир шароит фароҳам овард. Иншооти нави фарҳангӣ дар доираи дастгириҳои ҳамешагии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдому ташаббусҳои бунёдкоронаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ сохта шудааст. Бинои нави маркази Садои Дӯстӣ бо тарҳи муосир ва нақшу нигори миллӣ ва аврупоӣ бунёд гардида барои истироҳату фароғати сокинону меҳмонони пойтахт макони дилписанд маҳсуб меёбад. Дар баробари ифтитоҳи ин марказ 40 нафар сокинони кишвар бо ҷои кори доимӣ ва маоши баланд таъмин гаштанд. мо соҳибкорони ватанӣ дар зери сиёсати пешгирифтаи ҷаноби олӣ саъю кӯшиш мекунем ки ватанамонро боз ҳам зебову ободтар гардонем ва тамоми ҷавононро мехоҳем муттаҳид бошанду мехоҳем якҷоя ватани хешро ободу зебову сарсабз гардонем. дар маркази Садои Дӯстӣ ҳамарӯза барномаҳои рангини консертӣ ва дигар маҳфилҳои адабӣ ташкил карда мешавад. Аз ин пас сокинону меҳмонони пойтахт метавонанд аз ин макони нави фарҳангӣ ки дар он таомҳои миллӣ пешниҳод карда мешавад баҳравар гарданд. ин имконият танҳо барои сокинону меҳмонони пойтахт бо хизматрасонии баланд пешниҳод карда мешавад ки бартарияту афзалиятҳои зиёд дорад. соҳибкорони маҳаллӣ таъкид медоранд ки аз дастгириҳо ва додани имкониятҳои фароғ ҷиҳати рушди фаъолият қаноатманд буда сиёсати созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанберо ҳамаҷониба пуштибонӣ намуда дар корҳои ободонӣ ва созандагӣ саҳм мегузоранд. Гуфтанд ба маврид аст ки сол ба сол бо роҳандозӣ гардидани тадбирҳои муҳим ва саривақтӣ шаҳри Душанбе ободу зебо гардида ҷиҳати таъмин намудани истироҳату фароғати сокинону меҳмонон иншооти зиёди фарҳангию фароғатӣ бунёд карда шуданд. Аз ин пас сокинону меҳмонони пойтахт метавонанд аз хизматрасониҳои босифати ин марказ баҳравар гардида барномаҳои рангини фароғатӣ ки дар ин макони зебо намоиш дода мешавад тамошо карда истироҳати худро комил гардонанд.